ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хонаҳои нав рӯӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар онхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот шумо дар чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан барои сурат маълумота дар WhatsApp имои экранмода рӯӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза қабул кардаем хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Восек, Кӯлоб, Ҳамадонӣ, территорияи шаҳри Бо, территорияи Вахш, территорияи дӯстони азиз Киров ва территорияи дӯстони азиз Ҳамадонӣ чӣ хеле гуфтум бо ҳастаи тарафҳои Ҳисор, Ваҳдат ва тарафҳои Душанбе дачаи фурӯшӣ ҳам ҳастаем. Ва инчунин дига стилажи фурӯшӣ ҳаста ки барои аптека, барои магазинҳои продуктовӣ ва ҳастаи якхонага аз территорияи Душанбе арзон дӯстони азиз бо духонага ҳам ҳастаем. ва ҳастаи территорияи шаҳри Бохтар якхонага, духонага ва территорияи Ҳисор ва Ваҳдат ва дигар тарафҳо. Нархҳо сар мешаванд аз 40,000 сомонӣ, 50,000 сомонӣ ва то нархҳои болора. Ва курси имрӯза бошад дӯстони азиз 118 сомонӣ ҳастаем. Мо бошад мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочное бо ҳама чораш қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Ноҳияи Сино, кӯчаи Наби Раҳмонов дӯстони азиз, доми навастройкаи дӯстони азиз Ориентир, пеши Медколлеҷ ва Глазноида. ҷои беҳтарин ҳама чӣ дар пешаш ҳастае. Духонага квартира ҳастае ки дар 5 мошина қарор дорад, 57 квадрати метре. Бо об свети доимии таъмин аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни отделни дорад. Хона ремонтҳои беҳтарин люксае. дӯстони азиз, дар хона термис дорад, стирали машина автомат, яхдонки холодильник, духовка, спални гарнитур дӯстони азиз, кухни гарнитур ва пардаҳо, қолиҳо ва тирезаҳои решоткагӣ ва инчунин документҳои хона 100%. хона бо ҳамаи чизе чораш фурӯхта мешавад. Мисол холодильник, духовкаву спални, кухни гарнитур, обшим, диван ҳама чӣ дорад бо ҳамаи чизе чораш фурӯхта мешавад. нархаш мега срочная бо ҳамаи чизе чора бо ҳамаи ремонт ҷои беҳтарин нархаш 660,000 сомонӣ ҳастае ки боз муомилаи хуб дорад. хона арзандаи бо ҳамаи чизе чораш ва ҷои беҳтарин. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи мақсад ки Наби Раҳмонов ва доми навастройка, Ориентир, Медколлеҷ ва пеши Глазной. хоб дӯстони азиз, бо мегӯяд нашуд нархаш бо муомила мекунем. Прамои рақамҳои мегафони соҳибшона дар рақамҳошон WhatsApp доранд. нархи хона ҳамагӣ 660,000 сомонӣ ҳастае бо савдои муомилаи хуб мешавад. хоб ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар ягон харидори аниқ бошад, агар хоҳед маълумоту иловагӣ, марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзон карда метиҳанд дӯстони азиз. марҳамат занг занед. ва шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ доред ё квартира доред ки замин барои реклама кардан барои мошинам боша фарқ надорад, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дӯстони азиз дорад рӯӣ кунем, мо реклама мекунем. лайкора гузоред, фаромӯш накунед дӯстони навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм дачаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, дачаи фурӯшӣ ҳастае ки дача ки хона чӣ хеле ки худтон интихоб кунед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Чорбоғ, болои кӯли Душанбе, дӯстони деҳаи Ҷангалак, лаби роҳи Калондае. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ҳамагӣ обшим 6 сотиқ замин ҳастае. обшим 10 дар хонаи ду ошона ҳастае. проекташ якумаш полни худ бардоштае, мақсад ки боз проекти навкатие. обшим 10 дар хона дорад, 6 сотиқ замина гирди ванаш дӯстони азиз маҳкам кардагӣ ҳастае. обсветам дорад, фақат мақсад ки сохтмонаш нопурра ки дачаи нотамом, деҳаи Чорбоғ, болои кӯли Душанбенка, ҷои беҳтарин ҳама чӣ пешашуда ҳастае. мактаб, мағоза, масҷид, роҳи Калон ҳамаш наздикае. хоб дӯстони азиз, проекти дуошона аст дӯстони азиз, мақсад ки хонаҳош мисол ки уже ҳамаш бардоштагӣ 5 кубаи септика дӯстони азиз, мақсад ки временка дорад дӯстони азиз ва мақсад ки болош нопӯшонда ҳамаш мақсад ки бо проектҳои навкатияе. дӯстони азиз, аз кӯли Душанбе мегӯяд, мақсад ки наздика ба кӯли Душанбе тақрибан 2 километр ва инчунин ҳуҷҷатош мегӯяд 100%. ҳамин удов мо ҳамира реклама кардем, нархаша мо камтар хато фаҳмудем, нархаш 350,000 сомон будем, мо 150 удов гуфтем, нархаш ҳамин камтар хато шуда будем. нархи ҳамин қа проектҳо ҳамаш кати 350,000 сомон ҳастае. боз мегӯяд муомила мекунем. лаби роҳи Калони асфалт дӯстони азиз наздик ҳастае. ҳуҷҷатош мега ҳамаш 100% аст, нашуд сумош мега бо арзон мекунем. агар ягон
ماشین هم باشه بالای سومتر علیش هم میشه میتونیم وریانت اختلاف پیش کنیم общем وریانت علیشی داره فقط آدمانی خریداری که علیشوی خوب میکرده یگون مقصد که یگون خونه باشد خب رقم های مگافون حسابی شد سونت 24 ساعت کار میکنه در رقمشون واتساپ هم دارن مرا دیگه معلومات پرش از رقمشون گیریم میگذاریم با سیوم خونه فروشی خونه فروشی نازی حولیگی هسته که سروچنه قرار دارد در نویه وحش ساوخوزی کیرف شعبه سیوم یعنی که سنتر ده خونه 22 جای بهترین جای عبودی همه چی دارد 16 سوتیق زمین مسواد دارد که 5 در خونه کدگی هسته که обсвет پازیتیانی و اینچونی اشخونه بانی عدلی و هم ریمونتوی زمانوی کدگی هسته بویچی کلیدورم دارد سونید بویچنی баъзаи компаниаи вавилон дар хона часпондагӣ аст ҳар моҳ 850 сум мегӯяд мет яъне ки боиш гӯё ки шумода падарка мешавад ноҳияи баш савхози кирфи сеюм шӯъбаи сеюм суни азиз хона 20 16 содиқи ҳамвори кушода аст бу 5 дар дигар хона дорад обсвет пазитиани сурад бо инчунин баъза дадагӣ аст ҳар моҳ 850 сум шумода метиҳад бо дарахтони мевадиҳанда суни азиз дорад гирди хона маҳкам ремонтои хона ҳамашон беҳтарин замонавӣ общем нархи хона мегӯяд 350 000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомилаи хуб дорад суни азиз яъне муомила дорад нархшам арзон бо иқа чизи чорашкати бо темболе ки баъза ҳар моҳ шумода олиг метиҳад якум рақамош рақамои вавилон дасти ахираш 0019 дуюмаш рақамои мегафон дасти ахираш 4920 ватсап дорад 350 000 сомон аст боз муомилаи хуб дорад ягон саволтон бошад маълумоти иловагии худ агар оиди ҳами хона фаҳмида шумо занг занем ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд ва шахсоне ки шумо хонаи фурӯшӣ доред ки замин квартира ягон мошин барои реклама кардан марамат дар рақамҳои 885 12 2020 ватсап имо дӯстон азиз пайваст дорад роя кунед мо реклама мекунем ва шахсоне ки шумо хонахар заминхар квартирахар ки бошед дар комментари монависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст мо дар видео оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем лайкора фаромош накунед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба чорум стиляжи фурӯшӣ дӯстон азиз стиляжи фурӯшӣ аст ки барои мағоза барои аптека ва барои дигар чиё мешавад стиляж барои ҷои қандгирӣ мондан мешавад барои мисол аптека мешавад барои дигар магазиное ки стиляж ҳамашон комплектаи нави пачкаи ҳай магазина ҳуи кадиан хай мақсад ки бо чӣ сабаби кати бо фурӯхтасиян ами стиляжа общим отдельно мефурӯшанд 10 дона стиляж астае ки размерои 2 ба 70 астае ва баландиш 2 ба 70 паҳмиш сони аст бараш 40 ба 50 астае 2 ба 70 баландиш бараш 40 ба 50 10 дона ки барои қандгирак барои аптека барои чизо дигар чиза мешавад сони азиз нархаш мегӯяд 25 000 сомонӣ аст срочна мегӯяд бо ягон сум арзон мегӯяд ҳамира чон хариб ки таи 32 000 сомон мегӯяд хумон тайёр кардаги ҳамаш кати комплект бози сум дар кошта мегӯяд арзон мегӯяд бо поёниш дам ҳаст ҳамаш комплект дадем чизе ки дар сурат дидесен ҳамашон комплект нархаш 25 000 сомонӣ аст ки ҳамаша якҷоя мефурӯшанд бо ягон сум муомила мекунад қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз назди бозори марказӣ да хоб рамои рақамҳои мегафони дасти якумаш 0880 дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 8788 инашта ватсап доранд 25 000 сомонӣ аст боз муомила мешавад кадоми шумо ки мехаред срочна дӯстон азиз марама занг занем бо маълумотои пурраша гирен арзон мекунанд хоб шахсоне ки ҳамхали чизо агар дошта бошем барои фурӯхтан мақсад ягон маҳсулот ягон хона замин квартира мошин чизе ки барои реклама кардан марама дар аввали видео номери мо мондагӣ ватсап кор мекунад дар аввали видео аст 20 роя кунед мо реклама мекунем навори моро дар ватсап имотон падиташ кунед ва лайкора занед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочина қарор дорад дар ноҳияи ёбон деҳаи сари камишӣ ноҳияи ёбон дӯстони азиз ҳамин хел навистиян ноҳияи ёбон дар сари киштӣ яъне ки сари камишӣ обшин 8.5 сотиқ замин масоат дорад ки 3 дар хона кадагӣ аст ки бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстон термис дорад 3 дар хонаи калон бо ремонтои замона як таи дигар дӯстони азиз беседкаи калон отдельни ҳоҷатхона ҳамон дӯстони азиз ҳастаем бо мақсад ки такхона подвал бо хай дигар дарахтон ва инам хали хонаҳое ки дар наводисе рӯи ҳавлишам хали фасона кардагӣ аст ки мақсад ки буручатка хонаҳо ҳамаш ремонто замонавӣ дӯстони азиз нашод мошинам бошам мегӯяд алиш мекунем ва сумаки нархи хона мегӯяд 550 000 сомон аст боз мегӯяд муомила мекунем бартер ба мошин мегӯяд алиш мешавад болои сум
خب رقم‌های مگافونی صاحب شو و رقم‌های واتساپ شو ягон саволои иловагӣ бошад ма ҳама шумо занг зани ҳамаша ба шумо фаҳмода метия хона дидед ки хона чӣ хел фасонаки хушрӯй рақамҳои дастӣ ахираш намияй маҳраматон азиз дигар маълумотоша занг зада худатон пурсед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Зарафшон дӯстон аз маҳаллаи Зафар тарафи поликлиникаи 14 гуфтагӣ аст соҳиб шуд. шаҳри Душанбе дӯстони азиз тарафи Зарафшон маҳаллаи Зафар тарафи поликлиникаи 14 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки бо об свет таъмин аст ремонт шуда дӯстони азиз кардагӣ мешавад барои зиндагӣ ва нархаш мегӯяд дӯстон бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад нархаш 300 000 сомонӣ аст бо мегӯяд муомила мекунем. خب ягон саволу иловагӣ ягон маълумоту иловагӣ бошад рақамҳои вавилони соҳибшуна маҳрама занг занед маълумотҳои пурраша гирен ҳамин хел маълумот соҳибшун пешкаш кардагӣ ва шахсоне ки ягон хонаи фурӯшӣ доранд ки замин квартира мошин чизе ки барои реклама карда бошад маҳрама номерои реклама намегим ватсапа 885 12 20 20 ватсап имо телеграм имо ҳама чи пайваздро маҳрама рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино Гипразем Гарадок назди заправкаи Тоҷирон як хонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад 39 квадрати метр ремонтои замон дӯстони азиз ягон мақсад ки камбудӣ надорад ягон мақсад ки ягон квартира агар калонтарин боша мега ивазам мекунем болоиш бо маслиҳат мекунем ва нархи квартира ҳозирае ки мо реклама кардем нархаш 275 000 сомонӣ аст боз муомила ва савдо дорад шаҳри Душанбе ноҳияи Сино дар Гипразем Гарадок назди заправкаи Тоҷирон дӯстони азиз дар 4 мошина доми 5 ошона аст бо маълумотша мегиред ремонтиш замонавӣ аст 275 000 сомонӣ нами рақамҳои мегафони соҳибшунай 24 соат кор мекунад мақсад ки 39 квадрат уже гӯем ки проект духонага метавонед ки духонагам куненша агар квартира калонтар боша мега алиш мешавад метавонед ки варианти хона дар ҳамин рақамҳошон пешкаш кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар шаҳри Қурғонтепа пеши бозори Тетса яъне ки шаҳри Бохтар пеши бозори Тетса дӯстони азиз духонага квартира аст ки дар 8 мошина қарор дорад ки лифтам мекунад дорад кор мекунад 44 квадрати метр ҳамин дудона сурат як сурат абиёр якта аз дурунай бухайхтон маълумотша мегиред шаҳри Бохташ Қурғонтепа пеши бозори Нихида обшим пеши бозори Нихида Тетсда доми нав аст духонага квартира аст ки дар 8 мошина қарор дорад 44 квадрати метр лифтам мега дорад кор мекунад нархаш 260 000 сомонӣ аст боз муомила мешавад метавонед ки бо агар харидои аниқ бошед занг занед бо суратҳои навша гирифта рӯй кунед ки то ки шумо мақсад ки бовар кунед баъд акада мисол ки савдо кунед маҳрама дигар маълумото аз рақамҳо поён додам. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат доми Ваҳдатда мегӯяд қарор дорад квартираи шаҳри Ваҳдатда доми Ваҳдатда қарор дорад ҳамин маълумоти соҳибшон пешкаш кардам духонага квартира аст ки дар 6 мошина қарор дорад 48 квадрати метр дӯстони азиз ремонтои хуб аст бо хай маълумоти пурраша мегиред нархи квартира мегӯяд 270 000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мешавад. хоб дигар маълумот соҳибшон мақсад ки навистагӣ нест фақат мега медорои зиндагӣ ҳамаи шароитҳои зиндагиро мега дорад рақамошон аст мегафон агар ки маъқул бошад маҳрамат занг занед ва шахсоне ки квартираи фурӯшӣ доранд хона замин ягон бочка ягон магазин аппарат чизе ки боша барои фурӯхтан ягон маҳсулот маҳрамат рақамҳои реклама 885 12 25 ватсап имо телеграмро рӯй кунед. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст гирди хонаш маҳкамаи мақсад ки дарвозашам часпондагӣ аст участкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ ҷамоат ки деҳаи Варашил 7 сотиқ замин аст дӯстони аз гирди ванаш полни худ маҳкама дарвоза часпондагӣ аст об суетам дорад бо хахтон маълумотша мегирен нархаш мегӯяд ҳамагӣ 70 000 сомонӣ аст боз муомила дорад ноҳияи ҳамадонӣ деҳае ки ҷамоати Варашил дӯстони азиз нархаш мега 70 та мега бо мегӯяд мақсад ки муомила ва савдо мекунем гирдаш маҳкам замини ҳамвор хоб рақамҳои соҳибшунаи вавилона кадомтон агар ки мехаред ягон маълумоту иловагӣ хонагар оиди ҳамин замин фаҳмидан шумо занг занед
ба ашмода аз куҷо замин хона квартира ки дар кунад танҳо дар комментария монависен мо ёфтем дар видео када пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлига астае ки сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ҷамоадаги деҳаи Заринкӯҳӣ дӯстони азиз. Алишам мегӯяд мешавад дӯстони азиз шаҳри Кӯлоб ҷамоади деҳаи Заринкӯҳӣ 2 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки фундаментош рехтагӣ аста гирдуванаш дӯстони азиз одамо зиндагӣ дорад. нархаш мегӯяд 40 000 сомонӣ аста. боз мегӯяд муомила мекунем. ягон машинам боша мегӯяд вариантора мегӯяд пешкаш кунем. баъзе сохтмош кардагӣ аста боиқад сангпанг овардагиае. нархаш 40 000 сомонӣ аста. алиш ба мошин ва сумакӣ бо муомила дорад. рақамҳои 918 рақамҳои соҳибшуда кадоми шумо ки лозим аст занг занем бо арзон ва савдои хуб мешавад. дӯстони азиз шахсоне ки мисол мақсад ягон маҳсулот ягон хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед марҳамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорем рӯй кунем реклама мекунем. рақамҳо дар боло ҳам мондагиае. марҳамат рӯй кунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои